Воқеан модар як қиссаи аҷиб ҳам менависад соҳиби китоб. Рӯзе як модаре мегӯяд, чашми бино надошт, чашмаш кӯр буд. Ҳар боре фарзандша оғӯш мекард, фарзандаш мегуфт: «Модар, маро оғӯш накун, ман шарм медорам аз чашми кӯри ту». Модари бечора зор нол. Хуб, фарзанд зан гирифт, ҷудо шид. Модарша шаб монд, ки и кӯча омади, аввал наё, вақте мара хабаргирӣ меоӣ, нагӯ, ки модари ман ҳастӣ, ки ман аз чашми кӯри ту шарм мекунам. Модар фаҳмид, ки фарзандаш фарзанддор шудааст. Рӯзе омад, набераша оғӯш мекард, боз ҳамин фарзанд ба сиёсат гуфт: «Модар, ман тура гуфта будам, наё, фарзанди маро оғӯш накун, ман шарм мекунам». Модар рафтан, 7 рӯз бемор. Гуфтанд, модар бемор аст, як бора хабар бигир. Нарафт хабар гир ва модар аз дунё гузашт. Хабар ҷаноза ҳам наомад. Гуфтанд, модар васиятнома навишта. Мега, гумон кардам, шояд хеле пули зиёд васиятнома бошад. Омадам, дар мактуб навиштагӣ: «Бачам, як сире аст, ки пинҳонӣ аст, ман ба касе нагуфтам. Ҳамин ту рӯзе кӯдак будӣ, қалам дар дастат буд, дар чашми ма ту зада будиву чашми мара кӯр кардӣ, лекин бори ман тура дар ҳаёт нагуфтам, ки бачам, нороҳат нашавӣ». Вақте модару падар пир мешавад, дигар суханшона намефаҳмӣ. Модари пир, мега, фарзанда насиҳат кард: «Бачам, бишӣ, имрӯз ман пир шидам, ман гап мезанам хати ту, ту баъзе калимаҳои маро намефаҳмӣ, нороҳат нашав, бачам, зеро замоне бо ту ҳам гап мезадӣ, ҳеҷ кас намефаҳмид, ман мефаҳмидам. Имрӯз ман афқот мехӯрам, либосҳома чиркин мекунам, мара ҷанҷол накун, зеро замоне бо ту ҳам либосҳота ифлос мекардӣ, ман мешуштуму тоза мекардам. Бачам, имрӯз ман роҳ гашта наметавонам, ай дасти мара кашида кашида набар, зеро замоне бо ту ҳам роҳ гашта наметонистӣ, ман иқомати баланда хам мекардам, дастҳои туро мегирифтаму оғӯш мекардам. Ва имрӯз мара дар бистари марг дидӣ, бачам, барои марги ман гирья накун, зеро рӯзе марг болои ту ҳам меояд». Бибин, ва модар, мегӯяд, нолишаш, дардаш зиёд шид. Фарзанд ба сиёсат омад, гуфт: «Намешавам, модар, овозта паст кунӣ, ту нолиш дорӣ, мара хоб намебара, келинта хоб намебара, набираота хоб намебара». Модари зор гуфтан: «Майлаш». Лаҳзаву соатҳо садои модар хомӯш. Фарзанд ба роҳат хоб рафтанд ва саҳар хестанд, модар аз дунё гузашта. Фарзанд сари манзил, қабристон омаданд. Оилаш як мактуб доданд, ки: «Мардакҷон, имшаб модар пеш аз вафот барои шумо мактуб навиштиянд». Ва дар мактуб чӣ калимаҳои аҷиб навиштиянд: «Бачаҷон, то ин рӯз ман ҳар дуо ва ҳар хоҳише аз Худо кардам, барои худам накардам, барои ту кардам. Лекин ин шаб дидам, ки дигар тоқати шунидани овози ман надорӣ. Имшаб охирон хоҳишам аз Худо, ҳамешам барои худам намекунам, барои ту мекунам: Худованд ҷони маро бигирад, ки ту ором хоравӣ, ман дигар туро нороҳат накунам». Падару модар барои марги худ розианд, аммо барои нороҳат шудани ману шумо розӣ нестанд. Ба ҳамин хотир, вақте омода, вақте тӯлонитонро нагирам, аз Парвардигори Маннон дуо бикунем ва хоҳиш бикунем. Бибин, ки Паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: «Аз одами мазлум битарсем». اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. Одаме ки мазлум аст, бемор ҳаст, аз ӯ битарсем, хо кофир бошад, зеро байни ӯ, байни Худо ягон пардае нест, ҳар дуое бикунад, қабул мекунад. Тасаввур бикунед, ки агар модари мазлум дошта бошед, тасаввур бикунед, ки агар падари мазлум дошта бошед, чӣ қадр дуои онҳо дар ҳаққи ману шумо қабул мешавад. Ба ҳамин хотир, Худованд золим нест зулм бикунад, Худо Арҳамарроҳимин аст. Лекин бибин, имрӯз Худованд як бемориро боломон овардааст, ки ҳамамон парешонем. Ҳатто аз падар дур, аз модар дур, аз фарзанд, аз ҳамсар масофа мегирифтем. Шояд ин камбудии ману шумо буд, шояд аз аҳволи падармон бехабар будем, шояд аз аҳволи модармон бехабар будем, шояд ҳамсояҳои гурусна доштем, шояд ятимҳо, мазлумҳо буд, мо се чор намуд афқот хӯрдем ва о гурусна буданд. Шояд ҳамун кӯдакакҳое, ки луқмаҳои моҳиё дар даруни баҳрҳо шиданд, ҳамоно аз ин дунё гузаштанд, рафтанд пеши Худо, аз ману шумо шикоят карданд ва Парвардигор ин бемориро болои ману шумо овард. Бо Худо қаҳрӣ будем, намозҳои Худоро намехондем, рӯзаҳои Худоро намегирифтем, ҳаҷҳои Худоро намерафтем, закотҳои Худоро намедодем. Худое ки 20 сол, 30 сол моро дод, як солак надод, дарав Худоро дар пеши ҳама шикоят кардем. Пас Худо ин балоро болои сарамон овард. Худоё, мо вақте шид, аз пеши ту сулҳкунӣ омадем, мо оштишавӣ омадем. Худоё, чӣ гуна ону бандаҳо дуо карданд, ин балоро болои сари мо овардӣ, мо дуо мекунем: Худо, ин балоро аз сари мо бигард ва аз сари мо дур бигардонаш. Арҳамат Худоё, аз мо падару модар гузашта боша, раҳмату мағфират, хусусан аз ин хонадон. Парвардигоро, агар падару модари мо то ҳол дар саволу ҷавобут гирифтор бошад, Худоё, саволу ҷавобҳошон осон бикун. Агар қабрҳошон торик боша, равшан бикун. Агар қабрҳошон танг боша, васеъ, ва агар қабрҳошон чоҳи дузах боша, боғи ҷаннат бигардон. Худоё, ту худои моӣ, мо розием, аммо мо ҳам бандои ту ҳастем, ту ҳам ай мо розӣ бош. Худоё, пайғамбара барои мо овардӣ, мо қабулш дорем, моро ҳамчун уммати ӯ қабул бикун. Худоё, дини исломро барои мо овардӣ, мо қабул дорем, моро ҳамчун мусалмон қабул бикун. Арҳамарроҳим, Парвардигоро, ту иқад бузург ҳастӣ, кофири 100 соларо ба ла илаҳа иллаллоҳ мебахшӣ. Худоё, мо дар ҳамин дунё иқрор мекунем, гуноҳи зиёд дорем. Худоё, мо рӯзи қиёмат мерем, пеши ту ҳеҷ чизе надорем. Агар мерем, умед ба раҳмати ту ва шафоати пайғамбарат дорем. Дар ҳамин дунё, Аллоҳ, мо иқрор мекунем. Худоё, рӯзи қиёмат моро аз гуноҳомон напурс. Худоё, рӯзи қиёмат моро агар суол мекунӣ, ба ғафориву раҳмонӣ суол бикун, ба қаҳориву ғазобит моро суол накун. Парвардигоро, рӯзи қиёмат агар ту ба сӯи мо ғазаб бикунӣ, мо туро аз раҳматат мепурсем. Агар ба сӯи мо қаҳр бикунӣ, аз мағфиратат мепурсем. Агар айбҳомонро ошкоро бикунӣ, аз сатторит мепурсем. Арҳамарроҳимин, Парвардигоро, моро дар ин дунё рафиқӣ бо пайғамбарат насиб накардӣ, пайравиро насиб бикун. Худоё, пайғамбарат орзу карда буд, кошки як борак моро медид, кошки ин орзуро мо мекардем, ки як борак пайғамбарта медидем. Худоё, агар пайғамбарат медонист, мо иқадр гуноҳ мекунем, шояд орзуи дидори моро намекард. Худоё, ба камбудии мо нигоҳ накун, ба орзуи ҳабибат нигоҳ кун. Худоё, кори ту беҳикмат нест, ҳар кори ту як ҳикмате дорад. Агар ҳоло Расулуллоҳ вуҷуд медошт, шояд мо қатъи бародаро чашмомон тоқати тамошош надошт, шояд қалбомон аз ҳаракат мемонд. Худои, рӯзи қиёмат моро чашме бите, қалбе бите, тоқати дидори худат ва тоқати дидори ҳабибат бошад. Худои, худат ваъда кардӣ, ҷаннатиҳо ҳар хоҳише дошта бошанд, иҷро мешавад. Худоё, агар дар тақдири мо ҷаннат бошад, мо як хоҳиш дорем: моро қатъи ҳами акомон ҷаннат бобад. Парвардигоро, худат ваъда кардаӣ, ки агар ҷаннатиҳо ҳар хоҳиш дошта бошанд, иҷро мешавад. Худоё, дар тақдири мо агар ҷаннат боша, як хоҳиш дорем: рӯзи қиёмат моро иҷозат бидиҳед, бо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам суҳбат кунем. Дарди дили зиёд дорем, ғамҳои зиёд дорем, гуфтаҳои зиёд дорем ва моро иҷозат бидиҳед, бигем: «Муҳаммад, мо туро дӯст медорем, аз падармонам зиёд дӯст медорем, аз модармонам зиёд дӯст медорем, ҳатто аз ҷони азизи худамон зиёд дӯст медорем». Худоё, рӯзи қиёмат моро аз дастони муборакаш иҷозат бидиҳ, аз ҳавзи Кавсар об бихӯрем ва вақт моро иҷозат бидиҳ, бо ӯ мо ҷаннат барем. Ассалому алайкум, бародарону хоҳарони исломӣ! Шахсоне, ки дар моҳи шарифи Рамазон мехоҳанд сафар ба ҳаҷ кунанд, якмоҳа бо нархи арзон 1900 доллар аз ширкати Муҳоҷиртур аст. Худи ҳозир дар номерҳои рӯи экран буда занг занед. Дар ин ширкат бародарони тоҷики худамон аст ва ногуфта намонад, ин нарх танҳо барои обуначиҳои мо Роҳи Фардо аст. Аз номи канали мо муроҷиат кунед. Аллоҳи меҳрабон ҳаҷатонро қабул бифармояд.